Созаст, да? Блин, созаст. Все. Рахтесте? А, я вижу. Не, ну, каман. Ну, ждем. Гсел кадесам удама. Ана омадам бод нигаш дорна ки бачаҳои айраҳи дур омадаги мо наздики шаҳрем. Бачаҳое ки айраҳи дур омадан ҳаминҷа гишнав таша ини гудахо пура снимат кунем то мора снимат накунем хор температура кадесия. Бод ҳавора мефаҳмем, на ки бод ҳаво мо мефаҳмем, на ки ми бачаҳои гишнава бояд дига аэропортҳо ресешн кунанд ки нигаҳ кунанд ягон ҷояш нишаст ақаллан я скамейка надора аэропорт. Нет, я знаю. Да, я знаю. Приготовил.